ҷомеаи солим аз оилаи солим ва насли солим ташаккул меёбад. Тадбиру чорабиниҳое ки фарогири ҳамаи ҷанбаю омилҳои таҳкими оиладорӣ ва баландбардоштани фарҳангу тамаддуни оиладорӣ равона гардидааст, асоси ташаккули оилаи солим уҳдадориҳои оилаҳо, хусусан оилаҳои ҷавон мебошад. дар ноҳияи Спитамен аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ бахшида ба рӯзи оила чорабинии фарҳангӣ, маърифатӣ ва нишон додани нақшу мавқеи оила дар пойдории давлат ва ҷомеа доир карда шуд. аз 7 ҷамоати шаҳрак ва деҳоти ноҳия оилаҳои намунавӣ, омӯзгор, табиб, хизматчии давлатӣ, кишоварз, соҳибкор ва дигар қишрҳои ҷомеа ки зиндагии якҷоя аз 12 то 58 сола доранд ва ҳамзамон оилаҳои ҷавон ширкат намуданд. оила ва суннатҳои оиладорӣ дар оилаҳои миллии тоҷик ба фарҳанг ва маърифати ин миллати кӯҳанбунёд асос ёфтанд. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила, барои пойдории оила, ҳифзи ҳуқуқи аъзои он ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, барои беҳтарсозии сатҳи иқтисодии оилаҳо, имконияти мусоид ҷиҳати бунёди оилаҳои ҷавон арзёбӣ шуда, аз тарафи ширкаткунандагон гуфта шуд ки баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқи оилаҳо, ҷавонон, иҷрои ҳуқуқу уҳдадориҳо дар назди ҷомеа дар ҳифзи арзишҳои миллӣ, фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик нақши калон гузошт. дар ҳамоиши рӯзи оила дар ноҳияи Спитамен оилаҳои намунавӣ аз ҳаёту рӯзгори хеш ба ҷавонон нақлҳо намуда, ба дигар ширкаткунандагон аз ҷумла ҷавонон доир ба омӯзиши илмҳои замон, самгузорӣ дар тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ҳуввияти миллӣ, ҳифзи фарҳанги миллӣ ва тарғиби он назару андешаҳои хешро баён доштанд. давоми 5 моҳи соли равон дар ноҳияи Спитамен ақди никоҳи 290 ҷуфти навхонадорон гузаронида шудааст. аз ҷониби шӯъбаву бахшҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, амалисозии ташвиқи оиладорӣ мутобиқ ба феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ, номгузории фарзандон ба қайдгирӣ ва таъмини саривақтии кӯдакон бо шаҳодатномаи таваллуд асоси бунёди оила мебошад. чун анъана дар чорабинӣ бахшида ба рӯзи оила, маросими ақди никоҳи навхонадорон мувофиқ ба расму оинҳои миллӣ дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ доир шуда, ба гурӯҳи калони кӯдакони навзод шаҳодатномаи таваллуд дода, ба волидайни навзодон тӯҳфаҳо тақдим гардид. бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар ноҳияи Спитамен дар фаъолияти худ ба Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, қарору амрҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, санадҳои байналмилалие ки ҷумҳурии Тоҷикистон онҳоро эътироф намудааст, ба роҳбарӣ гирифта фаъолияти худро ба роҳ мондааст. дар давраи 3 моҳи аввали соли 2025 бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар ноҳияи Спитамен 1351 адад қайди кӯдакони навзодро ба қайди давлатӣ гирифтааст ки нисбат ба соли гузашта нишондиҳандаҳо мусбӣ аст. барои саривақт ба қайд гирифтани кӯдакони навзод аз рӯи нақшаи чорбиниҳо дар ҳамбастагӣ бо ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва муассисаҳои тандурустӣ корро ҷоннок намудааст. чорабинии рӯзи оила дар ноҳияи Спитамен бо пешниҳоди барномаи рангини фарҳангӣ ба чорабинии шукӯҳи тоза ва ба ширкаткунандагон рӯҳияи нав бахшид. Қудратло Раҳматлоев, Садло Арслонов, ахбор.